Ҷиҳанш буда. Ака Аллоҷон, ман ҳамида якта съёмка кардам. Дар этнодеревни Усть-Каменогорск ҳамаи хонаҳо ҳастанд, хонаи тоҷикон нестанд. Современный не, именно исторический хона дар, исторический хона дар. Сандалия бинед, сандалия бинед, а. Инҷа хона ки будааст? Инҷа хонаи устод Лоиқ Шералӣ. Дар ан ҳамиш хеле шароитҳо санаи 20 майи соли 1941 дар ан ҳами хона ба дунё омадагӣ. Ана ҳами хеле модарашон дар кунҷи ана ҳами сандалӣ нишаста, ҷомаи домодии устодро дар ана ҳамин кунҷи ана ҳами сандалӣ шиста дӯхтагӣ дия. Ва ба кунҷи сандалӣ бинсашта шабҳо модари пирам: ту шояд ҷомаи домодӣ медӯзӣ ба сар, ният ки рӯзи тӯй дида бар қади ман бишканӣ армон, бубинӣ то ба ранги нав, ба ҳусни навҷавоният. Ба он дастони ларзони шарафмандат бимирам ман, наёбад чашми камбинат ба ҷустан чашми сӯзанро. Биларзад дасти пурэъҷози ту дар қабзаи пирӣ, валекин боз медӯзӣ ту дастархони гулдӯзӣ. Дар вақтҳои пеш борон меборид ва ана ҳами хелин кулбаҳо ба ана ҳами хелин кулбаҳо ба вай буд, ихи кулбаҳо набуд, ин ана ҳами давро бисохтан. Ана ҳами хел чакчаки, вақте ки борон меборид, чакчаки борон баъд хел оштон буд. Ва устод гуфтанд, ки ин шаби туршрӯи боронӣ кулбаи модарам ба ёд омад, боми ӯ мечакад зи боронҳо, дар дилам оламе ба дод омад. Дар чунин кулбаи фақирона бо дили рост модарам дорост. Кӯдаконаш ба ҳар куҷо рафтанду монда ӯ дар кунҷи хонаи танҳост. Шояду бо умеди авви гуноҳ Рамазон асту рӯза медорад, вақти ифтор чакчаки шибдор ҳеҷ бар дӯши ӯ намефорад, ё ки дар ҷои намози фарсуда зикри Аллоҳ мекунад дар дил, ё зи Парвардигор мехоҳад, ки зи ҷаннат диҳад варо мазид. Субҳугоҳон чугоҳ медӯшед, пушти ӯро ба меҳр молида, даруни ширдӯша мелағҷид, милаҳояш рисона лағҷида. Ҳар гаҳе дар танури бозудор кулчаҳои ба шир мечаспонд, сару миҷгувону абрувонашро лахчаҳои танур месӯзонд. Ширбӯ дастҳои ӯ шабҳо ба сарам нарм нарм мелағҷид, бесухан пилкҳои чашми маро ба сари панҷаҳош мемолид. Чӣ қадар дар дилам таманно буд, лек аз содагӣ намегуфтам. Ҳамчунон дасти ӯ барои дилам вассаҳоро шумурда мехуфтам. Ана.